шаҳрвандон Абдуллоева Сафина соли таваллудаш 1998 сокини ноҳияи Ҳамадонӣ, ҳамзисташ Даминов Тоҷиддин соли таваллудаш 1990 истиқоматкунандаи ноҳияи Рудакӣ ва писарамаки Даминов Тоҷиддин Сафаров Абдулҳамид соли таваллудаш 1979 сокини ноҳияи мазкур барои содир намудани ҷинояти хариду фурӯши ноболиғ дастгир карда шуданд. Абдуллоева Сафина барои ба даст овардани маблағ бо ҳамзисташ қасди фурӯши фарзанди сесолаи худро намуда, бо кӯмаки Сафаров Абдулҳамид ниҳоят харидори шартиро ки бо кормандони милитсия дар робита буд пайдо намуданд. дар натиҷа гумонбарон бо харидори шартӣ духтарчаи хурдсолро бар ивази $2500 амрикоӣ нархгузорӣ мекунанд ки ҳангоми додугирифт ин гумонбарон боздошт гардиданд. Шавҳарам омад гуфт ки $1200 нарх кадаям гудака бачаям аким худа мефтагаи қатизанаш фаҳмидем ки $2500 буда мора фаҳм кадаям. як 5-6 моҳ тақрибан пеш ҳамин Тоҷиддин гуфт ки ки мешуд амак бачаем гуфт ки духтарчаем мефурӯшем ягон кас бигира. баъди оилаи ман дар бозор кор мекард. як рӯз больница Қараболо давдуман ки зангам зад амин ки Ҷамила гуфт ки вая аммо Тоҷиддин мефурӯша кӯдакша ки я занак чанд солши кӯдак над меофта аммо кӯдак занаки хубай кӯдакша мегирифта. 3000 гуфт масъулият кен 500 диним ташаввуз мекард $500 доним ташаккуф озимет ки $500 моҳимай ба Тоҷиддин $1500 баровар дод. ҳисоб кард Тоҷиддин $100 ба ман дод, $100 ба Ҷамила дод ки як 10 метр рай карда будем ки қапидам. айни ҳол ҳар се гумонбаршудагон дар ҳабси пешакӣ қарор дошта, нисбаташон бо моддаи 167 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гарда, тафтишоти пешакӣ идома дорад.